обращение ма ба хари маъруф. Ман намедонам ту кали маъруфи, хари маъруфи. Ма троқа намешносам. Гӯш кун марака. Ту ма да як бор кор гуфтӣ, ма тура ҳичи нагуфтам. Ҷавоби ахмақ сукутай гуфта хаб кардам. Лекин ту хиёл кардӣ ки ма ту тарсидам, ма бо ма да кор гирифтӣ. Охир 24 соат дар наму суркаи Москва реклама мекунӣ. Амча ягон рӯз гишна шуди, чум ягон чизи вайрон шудагӣ хӯрдӣ, ябора организмат вайрон шуда, одамора гапи чап кар гашта. Изо намекашӣ я мардаи калон иши уш видео обращение мекунад, дар сари кала дудав мека, издивоцат мекунад. Охир сари кал ку ба худо мағзи сари кал покиза вайрон шудагия. Ягон шогирд тайёр карда бошӣ, бугӯ дар намо кабинети 14 ку хита тобак куна, хита личени куна, фаҳмидӣ? Амо кабинети 14 хита ошуд шава. Изо намекашӣ я мардаки калон метрои гапи чап мекунӣ, дар кур бизана ко мегардӣ. мир занак нашуда, мир мардак нашуда, фаҳмидӣ? Маъруфгул, маъруфгула. илтимос холашко, ҳами тӯю маърако мерен авқот жидки нахӯрен. Намехӯрен жидки, ҳами салатои ҳар намуда байнам миёи хона шикам дард мешӣ, инам пит гуфтӣ биромад. Галу. Ира ба фикрам бародаро дар сараш бадрон задагӣ. Сагпароно гиҷора нигам мекунен, ма ҳайрон. Киҷон, нашод тавои кашид гап задӣ, не соз хушрӯ бачаҳои ғариба форид. Те сезам хали босо қати видео ку. Ай ба намедони я духтаре калон. И бинира бидад, и афта битоб бакадам худо. Ту бо майла ҳама як ҷои соз наёфти видео кунӣ дар кабинет 14. Бисёр гапҳо дорум ки намехоҳам бугум. Ту зан ҳастӣ. қадри та аймо болае, фаҳмидӣ? Мо бе шумо ҳичим. Но як камтар ҳурмати хита бидон шумо да мақсад ота, ака, бародар, апаву хоҳар гуфтанӣ, мисол падар, модар, ҳамин чизо хитонда ҳастай. Вообще ҳичтон намегӯянд ки ҷон. Дини рави ранги уну умитаза данакшои мекунӣ ки митари. Дер нашуда биё. бародаро, ҳами шумо бовар мекунед, ина мисол бигирем, ман дар Тоҷикистон такси гашисам. Яке аз занак мешинем, ман дарав дастман дроз мекунам, ҳичи гав назада. Биё шинос ше мегум, ё ягон ҷуша меқапам. Дар ҳамин соли 2025 ягон одам ҳаст ҳами кора бикунад. ин ҳами 4 беваи биромадаи беномус дар пеши саг партошни мехравардаи дар калаи таксито зесиян. Чӣ бешинас шемо хите ки матра нашносум. Оча фаруха буқа. Ру тавсиё кунум беваи худозадаи беэмо худат тайёрӣ. Худат беномус тайёрӣ кинум такси бига биё барамад. Одами мусулмон ба эмон, занаки ба эмон раз кишиш такси ягон корш кард, дараҳуй мекунад, дод мезана. Ягон гапи сахт мега, онура ба эмон меган. Бечора биромада дистам барои гудак ман кор кунам, гуфта ин ҳами пад паста эҳтиёт бошем бародаро, из занҳои хеле беномус.